баъди солҳои зиёд сокинони деҳаи басиди Бартанг воқеъ дар 60 километрии рӯшони Бадахшон соҳиби барқ шуданд. 2 ҳафта пеш дар ин деҳа нерӯгоҳи бо иқтидори 200 киловаттсоат барқ ба кор даромад. ин нерӯгоҳро Роман Друкс, муҳаққиқ ва филмсози ҷавон аз Швейтсария бо сарфи $250,000 ва 5 соли зиндагӣ дар вилояти мухтори Бадахшони Тоҷикистон бунёд кард. We produced the turbine in Europe, mainly in Switzerland and Germany. Then турбинаро дар Швейтсария истеҳсол кардем. Генераторро аз Булғористон харидем. Системаи автоматикии идоракуниро аз Олмон харидем ва ин ҳамаро аз тӯри 7000 километр ба рӯшон ва Бартанг овардем. over 7,000 kilometers up to Rushan and then up to the Бартанг Valley. Роман Друкс бо ташкили як маъракаи ҷамъоварии пул дар миёни мардум ё краудфандинг таваҷҷӯҳи созмонҳои ҷаҳонӣ ва мардуми оддӣ дар ин кишварро ба мушкили барқ дар Бартанг ҷалб карда барои сохтмони нерӯгоҳ дар Бадахшони Тоҷикистон пул ҷамъ овард. ҳукумати Швейтсария ҳам ба ин маърака ҳамроҳ шуда нисфи маблағи заруриро пардохт намуд. нерӯгоҳ тибқи талаботи ҷаҳонӣ сохта шуда тавони рӯшан кардани чанд деҳаи дигар дар Бартангро ҳам дорад. The full capacity is not reached. албатта иқтидори пурраи нерӯгоҳ истифода намешавад. барои он ки истифодабаранда кам аст. барои ҳамин мо ҳозир ҳам дар ҷустуҷӯи маблағ ҳастем ки деҳоти наздики басидро ҳам ба ин нерӯгоҳ пайваст намоем. New power station. барои амалӣ кардани ин фикри худ Роман созмони Померлингро таъсис дод ки аз 5 нафар иборат буд. ҳукумати ноҳияи рӯшон ҳам дар ин тарҳи онҳо бо ҷалби муҳандисон аз ширкати Помир энержӣ саҳм гузошт. басид яке аз деҳаҳои дурдасти ноҳияи Бартанг аст ки беш аз 100 хоҷагӣ дорад. ҳоло дар деҳаи басид барои истифодаи дурусти нерӯгоҳ кумитаи идоракунии барқи деҳа таъсис шудааст. нархи 1 киловаттсоат барқ 15 дирам муайян шуда нисфи ин маблағ ба кормандони нерӯгоҳ чун ҳақмузд дода мешавад ва қисмати дигар барои таъмири нерӯгоҳ пешбинӣ мешавад.